ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз Шахру Нохияхои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо даркорай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номераи имо ба саи мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран ҳастад ки мо бошад навора сар мекунем. то охираш тамошо кунед ва видеонавори моро падлиса кунед. дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига Сабадрон қарор дорад дар шаҳри Кулоб, дар кӯчаи Тамошо Тепа гуфтагасам хеле маълумот астае ки ҷойша ки нафаҳмиден аз соҳибашон мепурсен. Обши мега 5 сотик замин астае ки 5 дар хона кардагӣ тайёра, обсвей дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, отделни ва газам дорад. Дӯстони азиз ки хона дарахтони мевадиҳанда ҳамаш 100% гирди хона полни худ маҳкам, дар дуруни хонаам обсвет пастени астае ва ошхона баняшам дорад. бо нархи 200 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегӯяд савдо ва муомила мекунем. ошхона баняш мегӯяд дар дуруни хона ҳастае. вариантҳои алишам ҳаста бардори азиз ки ба ягон сехонагай ҳами хел аз шаҳри Кулоб бошад, мегӯядам хел квартира духонагай, сехонагай ҳам хеле квартира бошад. вариантҳои алишам мекунем, мегӯяд соҳибшон хона ремонт кардагӣ астае, полни худ гирдиш маҳкам, даврӯзаи нав задагӣ астае, ҳамаш 100%. кадомитон ки мехарем савдо мешавад, кадомитон ки вариантҳои алиш доред, алишам мешавад. рақамошон дар поини видео астае. марҳамат, дигар маълумотҳои пурраша аз ҳамин рақамошон гирем. ҷигори макаи фурӯшӣ астад баъдуни азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтаре, дар ноҳияи Кушониёра мега қариб 5 тонн мега ҷигори мака мега полни худ тоза кардагӣ астае. ягон дош мега пӯшидагӣ, кирм хӯрдагӣ надора мега афтоб кардагӣ, як моҳ пеш мега чиндагӣ соҳибшон мегӯяд 1 килош мегӯяд 3 сомона. кадоме ки мехарад мега бисёртар бо арзонтар метия мега соҳибшон 5 тонна мегӯяд. ҳамаш тоза кардагӣ, афтоб кардагӣ, ягота пӯсидагӣ, кам хӯрдагӣ надорад, тоза бардорам. кадометон агар ҷигори мака дар кор бошад, марҳамат, бо арзон мекунад мега 3 сомона боз савдо дорад, яъне муомила мекунанд. дар ин рақамошон WhatsApp пайваст дорад, кадометон ки мехаред ёки занг занед, дар ҳамин WhatsAppшон нависен срочно мега 5 тонна ҷигори мака ҳастае. марҳамат, дигар маълумотҳои пурраша аз рақамошон гирем. фақат одамони харидор мегӯяд беҳуда занг назанед, фақат одамони харидорша муомила мекунанд. квартираи фурӯшии навбатӣ Сабадрон қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Нав гуфтагӣ астад, дар ҷамоати Мирзо Тӯзода, дар маҳаллаи Камоли Хуҷанди. ҳамин хеле маълумот астае, дигар маълумотша аз соҳибашон мегирем. сехонага квартира бардорон ки не ки 6 хонагаш кардагиам ки мисол 6 дар хона дорад, бо қатиша магазинам дорад ки дар якум ошона қарор, доми 2 ошона дар якумаш қарор дорад. 121 квадрати метр қариб ним сотиқ мега замин мега соҳибшон ним сотиқ замин дорад. хона мега бо ҳамаи шароитош муҳайё аст, мега кондитсионер, термиз, мебел, шифонер, ҳамаш қатъи метия мега. кадоме ки мехарам наличи мега бо ҳамаи чизи чорааш мефурӯша мега соҳибшон срочно сум дар кора мега. мо хонаи заминӣ мехарем мега соҳибшон бо нархи $30,000 бародари азиз, бо яъне ки савдо бо муомила мекунад срочно мега. ягон хонаҳои вариантҳои алиши заминӣ дошта боша, метавонед пешниҳод кунед, яъне ки рақамошон аз кор мекунад фақат барои одамони харидор. хона ҳамаи чизош аделна ҳаста ки ванна, кухни, ҳамаш спални, ҷои бо детский хона, меҳмонхона, ҳамаш 6 дар хона қатиш мағоза, ҳама чи дора бардорон. ягон маълумотша агар нафаҳмида бошед, марҳамат, дар рақамҳои поёмда занг занед, бештар маълумотша ба шумо мефаҳмонам. квартираи фурӯшии навбатии Сабадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки дар пойтахти шаҳр, дар пеши хитои бозор гуфтагӣ астад. дӯстони азиз ки доми навай навастройка домае. 4хонага квартира бардорон дар 8 ошона қарор дорад. доми 12 ошона астае ки дар 8-умаш қарор дорад. 102 квадрати метр мега соҳибшон 102 квадрати метр 4хонага квартира. обсвечам гузарондагӣ уже мешавад. дӯстони азиз ки мисол уже дом тайёра мега, фақат ҳамин ғиштоша бардоштисан, яъне ки дом як моҳ пас полни худ омода мешавад. 1 квадратш мега $350.
обши 35,000 доллар мешад. дӯстони азиз ки ҳамин чорхонага боз мегӯяд муомила мекунем. мошинам мегӯяд қабул мекунем. агар ки шумо мошинам дошта бошед, мошин қабул мекунад, далиша сум метиҳед ёки маслиҳат мекунед. хоб ба кадоми шумо ки маъқул бошад марамат метавонед ки дар рақамои поимуда занг занед ёки ватсап шуда нависед. фақат одамони харидор муомила савдо мекунем. мегӯяд ҷои беҳтарина ки дӯстони азиз ки лифт ҳамаш қоидави марамат дигар маълумоташа гирен срочно. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатии сабаббародарон қарор дорад дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ дар калхози озурбойҷон гуфтагӣ аст. назди бозоре пеши мактаб мешавад. ҷои беҳтарина мегӯяд соҳибшон. обши мега 7 сотиқ замин дорад ки 14 хона кардагӣ ҳаста ки 4 тага падвалам дорад. мега ошхона баня ҳамаш дар дуруни хона ҳаста. гирди хона полни худ маҳкам мега дарахтони мевадиҳанда дорад. дӯстони азиз ки меҳмонхонаш яъне ки 10 метра мега буд, яъне ки баня ошхона буду тага хонаи временка ҳам ҳаста ки уже барои зиндагӣ яъне ки уже тайёр карда мешавад ки уже зиндагӣ доранд. хонаҳои прастои пешинашон ҳам ҳастай. дарахтони мевадиҳанда дар дуруни хона ватапароти об ҳастай. боз мега ба пеши хона кати латтоки оба мегзарад. ҳуҷҷатҳои хона 100% мега обсои пастяни ҳастай. бе ягон камбуди гирди хона полни худ маҳкам. уже баъзе хонаҳош уже омода, баъзеҳош коробкаи бардорон срочно мега мефурӯшем бо нархи 35,000 доллар. бо савдои хуб ва муомилаи хуб мекунем. мега соҳибшон дар ин рақамҳошон имо ватсап пайваст доранд. ягон маълумотша ки нафаҳмедшон марамат дигар маълумотша гир оғол поғол падвал ҳамаш ҳаст. марамат занг занед. фақат одамони харидор аз шумо хоҳиш мекунам ки лайка фаромӯш накунед ва ссилкаша поделиса кунед дар ватсап имотон. яъне ки хонара бинед чӣ хела дӯстони азиз ки мактаб наздик ҳамаш дар наздикиш ҳаст. марамат занг занед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатии сабаббародарон қарор дорад дар ноҳияи фархор дар деҳаи ориён гуфтагӣ аст. номи пешинаш мегӯяд тугул. ҳамин хеле маълумот аст. кадомеша ки нафаҳмидед аз худашон мепурсед. то ҳамин сетра мега аз хона мега то района мега 1 километр роҳ аст. аз район то хонара 1 километр роҳ аст. мега ҷои нағзаи соҳибшон. обши мега 6 сотиқ замин аст ки 14 хона кардагӣ тайёр ки якта калидор, ошхона, веранд, такхона яъне ки падвал ва баня, кухни, алохона ҳамаш ҳаста. мега навес дорад. баня кухна дар дуруни хона аст. ремонти хона ремонти замонавӣ. оғулам дорад мега обсоид аст ва насосам мега пайваст кардагаст. 12 дагаса гирди хона полни худ маҳкам. чойлоби ангур. ҳуҷҷатҳои хона мега 100% бадрон яъне ки ремонти нав кардагад. чойлоби ангур ремонтош замонавӣ. бо нархи 235,000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мега савдо мекунем. нархша беҳади бад арзон гуфтаист яъне ки срочно мега сум дар кудаи 235,000 сомонӣ бардорон. ба кадоми шумо ки маъқул аст марамат срочно мега сум дар кудаи боз муомила мекунем. дар рақамошон яъне ки имо ватсап пайваст доранд. марамат дигар маълумотша гиред. квартираи фурӯшии навбатии сабаббародарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ гуфтагӣ астанд. гузошта нагуфтам, фақат даруни райони Фирдавсӣ гуфтагӣ аст соҳибшон. якхонага квартираи бародарон дар 4 ошона қарор дорад. 24 квадрати метра. обсвей дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, диван, креслам хеле бо ҳамаи чизи чораш мега мефурӯшем. дар ҳамин квартира чизе аст бо ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад. ремонтиш ремонти нағза мега соҳибшам ҷошам мега ҷои нағза барои зиндагӣ кардан. дӯстон кадомто ки ҳамхе квартира хар бошед маъқул карда бошед марамат бо нархи 225,000 сомонӣ. боз мегӯяд ҳамирам савдо ва муомила мекунем. мега срочно сум накарда ки дар 4 ошона қадар якхонага квартира. дигар маълумоти пурра аз худашон лайка дӯстони азиз фаромӯш накунед то охираш тамошо кунед. замини фурӯшии назди ҳавлигии сабаббародарон қарор дорад дар шаҳри ҳисор гуфтагӣ аст. соҳибшон ҷои ҳавои хуба мега дӯстони азиз ки ҷои деҳаи алмосӣ деҳаи гулдара гуфтагӣ аст. дараи алмосӣ деҳаи гулдара ҳам хеле маълумот аст. 7 сотиқ мега замине ки як тая дига хонача мега временка дорад. неки дар сурат нест неки мега як хоначаи дига ҳам дорад бардорон. хайбо дига маълумотша мегирем. ҳуҷҷатош мега 100% мега срочно мега сум дар кудаи бо нархи 30,000 сомонӣ мефурӯшем. баъдон дар шаҳри ҳисоре 7 сотиқ замин аст. ба кадоми шумо аз шаҳри ҳисор ҳам хеле замини холӣ ки даркор бошад марамат дигар маълумотша гирем. яъне ки дараи алмосӣ деҳаи гулдара гуфтагӣ метавонед ки дигар маълумотша гирем. баъдон то охираш тамошо кунед. лайк дона монед.
Хонахои Фуруши назди ҳавлига сабадрон қарор дорад дар ноҳияи 5 дар деҳаи сомонӣ 1 гуфтагааст соҳибшон ноҳияи 5 деҳаи сомонӣ 1 опши мега 9 сотиқ замин ҳастае ки ду дар хона временка дохтага ки барои зиндагӣ мешавад кадом метавонед хоҳед дар ҳамин зиндагӣ мега дута временка якта калидошам дорад гирдаш маҳкам ҳастае бо нархи арзон мега мефурӯша мега 40 000 сомонӣ бародарон хай кадом метавонед ки нафаҳмида бошед ягон маълумоташ пурра ки набошад метавонед ки аз соҳибашон занг загиред дар ноҳияи 5 қарор дорад. Хоб баъдро агар шумо хонаи фурӯшӣ квартира замин мошин дошта бошед барои фурӯхтан метавонед ки маълумотҳои пурраша қатъи суратҳои оригиналаш дар номерои WhatsApp иморӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшда реклама медиҳем. Аз шумо хоҳишам шавад боз такрор шава лайк ва обунашонро фаромӯш накунед. замини фурӯшӣ назди ҳавлига сабадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ҷамоати Чимтепа гуфтагааст ноҳияи дарёбод яъне ки тарафи гипрозен мешавад аз мошинбозори кӯҳна камтар поёнтар бародарон хай бо кадом таки замин хар бошед аз соҳибашон аниқ карда мегирен. Опши мега 3 сотиқ замин ҳастае ки замини холия бо як камазга қумам дорад замина гирдаш хай маҳкам ҳастае 3 сотиқ заминша мефурӯшанд дӯстони азиз мумкин замини назди ҳавлигӣ шуда ам хеле тофтиса 3 сотиқша мега мефурӯшем бо нархи 100 000 сомонӣ боз мегад савдо ва муомила мешавад бисёри баъд камтар дига арзон мешавад дар назди замин яъне ки ҷамоати Чимтепа ноҳияи дарёбод дар шаҳри Душанбе. Ягон маълумотша нафаҳмида марамат занг занед дига маълумотша аз соҳибашон гиред. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига сабадрон қарор дорад дар шаҳри Бохтар яъне ки дар шаҳри Қурғонтепа мешавад дар кӯчаи ҷамоати шаҳраки Бустонқалъа гуфтагааст деҳаи УКЖД амихе маълумот аст бародарон хай рости гап фаҳмонест кадом то ки нафаҳмед аз соҳибашон мегиред ин амҷа раҳша аз раи калон мегад як 700 метри роҳ намегад то хонара роҳ аст раи калон мегад наздики мағоза заправка об мегад то хонара мегад об гузарондага об мега пастяни ҳастае опшин бародарон 8 сотиқ замин ҳастае ки се дар хона дохтага хона коробка аст ки се тарафи хона полни худ маҳкамае об соҳичи хеле гуфтум ҳастае ошхона байнашам временка дорад бо нархи 160 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегад савдо ва муомила мегиред роҳаш ҳамаш нишон додага астае маърама дига маълумотша аз рақамошон гиред. квартираи фурӯши навбатии сабадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтагааст соҳибшон як хонага квартира сабадрон дар якум ошона қарор дорад 33 квадрати метра обсвей дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом кондитсионер термиз ремонти хонам ремонти хубае райони Сино гуфтагааст кӯчаи Федина 39 ҳамихел маълумот аст райони Сино улица Федина 39 агар ки ба шумо ки маъқул бошад агар нафаҳмида бошед ягон рӯша метавонед ки дар соҳибшон занг зада бо аниқтар маълумотша гирем бо нархи 270 000 сомонӣ фурӯхта мешавад бародарон ки як хонагай 33 квадрат дар якум ошонае хона ҳамаи шароитош муҳайё аст бародарон кадом то хай харидори аниқ бошем бо пурра карда дига маълумотша мегирен бо савдо ҳам мега дорад маърама дига маълумотои пурраша аз рақамошон гирен шумо агарам хали квартираи фурӯшӣ хонаи тайёре ки замини холӣ мошин ягон мағоза ягон гов мол ягон чӣ барои фурӯхтан дошта бошад метавонед ки маълумотҳои пурраи оригиналша қатъи суратош дар номерои имо WhatsApp рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонем. Дӯстони азиз ин буд 12 хонаи фурӯшӣ доштем ки пешкаштон кардем. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо то видеои боздид дар паноҳи худо ҳамакаса.